салом, меҳмони барномаи имрӯзаи мо халил каримов, биолог, табиатшиноси ҷавони тоҷик аст, ки барои муҳофизати ҷонвари нодир ва зебо вале дар вартаи нобудӣ, яъне бабри барфӣ дар Тоҷикистон кӯмак мекунад. халил каримов солҳост, ки бо кӯмаки сокинони дигари Бадахшон ва бо мусоидати созмони Пантера барои омӯхтани зиндагии бабри барфӣ ва муҳофизати онҳо аз шикори ғайриқонунӣ барномае иҷро мекунанд. карим, ба барномаи мо хуш омадед. Ва аввал мегуфтед, ки дар Тоҷикистон асосан кадом хатарҳо ба бабри барфӣ таҳдид мекунанд? Добрый день. салом, бабри барфӣ дар минтақаҳои кӯҳистонӣ зиндагӣ мекунад ва кӯшиш мекунад, ки аз назарҳо ноаён бошад ва барои ҳамин таҳқиқи зиндагии ин ҷонвар фавқулода мушкил аст. бабри барфиро созмони байналмилалии ҳифзи табиат ба китоби сурх ворид кардааст, чунки ба он хатари нобудӣ таҳдид мекунад. шикори ғайриқонунӣ, кам шудани сарчашмаҳои хӯрока ва табоҳшавии минтақаҳои сукунати онҳо сабаби кам шудани саршумори бабри барфӣ шудааст. ва шумо барои муҳофизати ин ҷонварони нодир аз ин хатарҳое, ки гуфтед, чӣ кор мекунед? Мы сотрудничаем в основном с местными жителями горных регионов. мо асосан бо мардуми маҳалҳои минтақаҳои кӯҳистонӣ, ки дар наздикии ҷойҳои сукунати бабри барфӣ зиндагӣ мекунанд, ҳамкорӣ дорем, зеро маҳз онҳо барои муҳофизати ин ҷонварҳо нақши калидиро иҷро мекунанд. бо истифода аз дастгоҳҳои аккосӣ ва видеокамераҳо мо бабрҳои барфиро мушоҳида мекунем, рафтори онҳоро меомӯзем ва дар бораи шумораи онҳо дар минтақаҳои алоҳида иттилоъ ҷамъ мекунем. бабри барфӣ шикорчии бисёр хуб аст ва тӯъмаи асосии он бузу гӯсфандҳои кӯҳӣ мебошанд. будани ин ҷонварҳои сумдори кӯҳӣ барои бақои бабри барфӣ як омили бисёр муҳим аст. барои ҳамин мо саъй мекунем, ки саршумори бузу гӯсфандҳои кӯҳӣ дар Тоҷикистон зиёд шавад. аксар вақт бо сабаби кам будани манобеи табиии хӯрок, яъне бузу гӯсфандҳои кӯҳӣ, бабри барфӣ ба ҳайвоноти хонагӣ ҳамла мекунанд ва дар натиҷа чӯпонҳо онҳоро мекушанд. мо кӯмак мекунем, ки айлоқҳои чӯпонҳо барои бабрҳои барфӣ дастнорас бошад ва ҳамин гуна аз бархӯрд миёни чӯпонҳо ва бабри барфӣ пешгирӣ мекунем. Между пастухами и снежным барсом мирным путем. ва барои онҳое, ки доир ба зиндагии ин ҷонварон кам медонанд, мегуфтед, ки ин ҷонварон чӣ гуна зиндагӣ мекунанд, соле чанд бача меоранд, лонаҳояшон чӣ гуна аст? Снежные барсы, как я уже сказал, они живут в высокогорьях. тавре ман гуфтам, бабри барфӣ дар кӯҳистонҳо ва дар шароити сахт ва дар шаху ҷариҳое зиндагӣ мекунанд, ки дар он ҷойҳо рустанӣ ва дарахт тақрибан вуҷуд надорад ва дар як сол ва асосан дар моҳҳои апрел ва ё май 2 ё 3 бача меоранд. дар Тоҷикистон чанд сар паланги барфӣ мондааст? ояндаашон чӣ гуна аст? умеде барои зиёд кардани саршумори ин бабри барфӣ ё халос карданашон аз вартаи нобудӣ вуҷуд дорад? Точное число сказать очень сложно. Некоторые литературные источники говорят. шумораи дақиқи онҳоро гуфтан мушкил аст, вале бар асоси иттилои баъзе аз сарчашмаҳо саршумори онҳо дар Тоҷикистон аз 300 то 400 адад мерасад. мутаассифона дар тамоми дунё ҳайвонот ба сабаби мушкилоте ки зикр кардам аз байн рафтанд. дар Тоҷикистон қаблан паланг ва леопард буд, вале онҳо аз байн рафтанд. барои ҳамин бисёр муҳим аст, ки ҳама фаҳманд, ки бабри барфиро бояд муҳофизат кунем. бабри барфӣ аз хонаводаи гурбаҳои зебои кӯҳӣ аст, ки ба ёрии мо муҳтоҷ шудааст. мо барои муҳофизати ҳайвоноти ваҳшӣ дар Тоҷикистон тамоми кӯшишро мекунем ва хушҳол мешавем агар моро дастгирӣ кунанд. ташаккур. халил каримов, биологии ҷавони тоҷик, бо мо дар бораи барномаҳои ҳифзи бабри барфӣ дар Тоҷикистон